атмосфера просто бомба, да. Аҷоиб بود. من معاش پس کرده شدم. من خدا ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиату хонобод бошед. чхеле ки мебинед мо бародарои азиз имрӯз қарор дорем дар барбершопи бародари азиз қадрдон акаи Ислом. чхеле ки шумо аз навори гузашта дида будед Малшува 138 ба мо унҷа як сартарошхони дигашон буд стрижка плюс. ана инҷа барбершоп аст. боз як адреси дигашон 141 Белинский 141 ба стрижка плюс. Инчунин дар восточный стрижка плюс. Алҳамдулиллах московский 198 ба барбершоп. бародарои азиз, ман медонам ки алҳамдулиллах тоҷикои мо хело бизнесменҳо зиёд ҳастанд ва он бародаре ҳастанд ки ман бисёр бародаре мебинам дар ватсапшон дар барбершопо прическа мекунанд, ришошон соз мекунанд. биёед мана алҳамдулиллах пула бегона накунед. ини бародари худамо Аки Ислом, московский 198. далши даром медорем бародари азиз то охир тамошо кунед. марҳамат. ана бародари азиз инҷа метавонед биёед кофе мехоҳед, сладости, шоколад, тамоми чиза. ана ҳамдулиллах инҷа ҳозир очират метавонед инҷа ба сони бозӣ кунед. атмосфера просто бомба, да. аҷоиб буд. ман маоше пас карда шудам. ман худохоҳ ҳозир мо инҷа ман ҳозир худохоҳ бо прическа мекунам. баъди прическа бо тамошо мекунед чхеле ки мегӯям аз мард монад обугил, аз номард монад дарди дилам. тоҷико фақат пеш равем. як баҳона накунем ки вай тоҷик ихел кард. тоҷико алҳамдулиллах дар тамоми ҷои Россия бизнесҳошон ини тоҷики худам оварда аст. ман ҳоло як рӯз интервю мегирам Аки Ислом ба чихел омада университет ба хонда орзуи ҳамин стрижка плюса мақсад якта кушодан аввал Белинский 141 ба ҳозир мана худо ба шукр ана ин чорумашон барбершоп бо ниятошон дар Москва дар тамоми ҷо кушодан. бо дигар бизнесҳо доранд. як рӯз отдельно интервю мегирам иншоалло барои мотиватсия гирифтани бародарои тоҷик ки манахе бизнеса аз нол чихе оғоз мекунанд. бародари азиз, наворо то охир тамошо кунед. шере нари тоҷиканаки бу делавой встреча дорад манахе равидага делавотон ҳамеш карнара отлично бо барор мешавад. барори кор бародари азиз. бародари азиз, хеле кидем мо аз барбершопи московская 198 алҳамдулиллах прическа кардем. метавонед омадан инҷа ягон встреча доред, ягон тоҷикистон меред, ягон шаҳри дигар меред, метавонам ки зебо мекунед, баъд меравед кори шумо барор мегирад. бародари азиз, несмотря мо дар видео бошем бояд як рафтору гуфтори нек дошта бошем ки ҳозир озода гарем. ман инҷа алҳамдулиллах ин тоҷик худамо боиси фахру ифтихор аст ки тоҷикои худамо омада аз нов аз студент будаги орзуи амихе стрижка плюс аввал кушодам. мана инҷа панҷум барбершопшон буд. ғайр аз ин дигар бизнесҳо дорам. ман хеле отдельно барои интервю мегирам. бародари азиз, метавонам сарпарастуи мо бародари азиз Равшан магазинашон дар поёни комментарий закрепид мешавад. ҳатман биронда магазини кас борои арзон дастрас кунед. телефон метавонед харидед, наушник, колонка, тамоми таҷҳизотҳои даркорӣ барои шумо онҷо ёб карда мекунед. бародари азиз, чун гараниса барои шумо асари фикрбу Қозоқистон 24 соат акои сордон, акои суҳроб дар хизмати шумо ҳастанд. бародари азиз, агар касе канали мо шумо канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем. анаки мерем худохоҳ имрӯз баъд стоматологии як бародари тоҷикамо мерафтем. шавад омода мерем, нашавад ин баъд наворои ояндаро ҳатман барои шумо наворо мекунем стоматология. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. ҳатман дар канали мо ва шумо канали фикри шумо подписатся кунед. ҳамин навор ба лайк монед, поделиться кунед. шояд як хоҳар бародар ё падар модар ба ҷои кор таъмин мешавад, савобаш ба шумо низ мерасад. гуфтамонам ки ин корхона ҷои хобаш аз худаш пропискатонро ҳамонҷа ба мекунад. ҳатман шумо официально дохил мекунад. патент дошта бошед ба шарте ва РВП дошта бошед, вид на жительство бошед, гражданство доштед, кори официально шумо дохил мекунад. бародари аз ҷои хобаш ҳаст, шумо прописка бепул мекунад ва бародари мо Сиёвуш ҳатман шумо кӯмак мерасонад ба унҷа официально дохил шудан. ба бародари аз номерои Сиёвуш дар зери навор мешавад. подробна маълумоти пурра
میتونید نمره سیاوش با واتساپش بنویسید. برادر عزیز زنگ نزنید وقتی کاری به جواب دادن نمیتوند. خودش در همونجا زیاده 10 سال شد کار میکنه. برادر عزیز یارو رفیقای منم کار میکنن، پولش وقت به وقتش میگیرن، پولش به من اتفیچت میکنم. برادر عزیز حتما زنگ زنید، از نام کانال فکر شما گپ زنید. شما حتما خود کمک کرده به همین کارخانه قانونی چی میکند، به کار داخل میکند. حتما نما رو پدلیت کنید، داغوی ما باشید. برادر عزیز دستگیری کانال فکر شما باشید. کانال فکر شما در فکر شما هستیم، شما نیز در فکر ما باشید. فکر شما ما رو برد به قله ها. داغو باشید همتون عزیز. از ما خدمت همین فقط حرکت میکنیم، کار یافته باشیم، کمی هم باشد کمک کرده باشیم. برادر عزیز داغو باشید. السلام علیکم.